Нурулло Алиев пас аз пирӯзӣ дар таваққуфгоҳи меҳмонхонаи Palace Station мошини иҷораашро бо тирезаи шикаста пайдо кард. Аз мошин 6 бор халтаки дар дохили он ашёи гуногун, пул, ҳуҷҷатҳо ва дастгоҳҳои электронӣ буд дузида шудааст. Ба гуфти Дейл Назаров, тарҷумони гурӯҳи Алимов, кормандони меҳмонхона дар муайян кардани ғоратгарон кӯмак накарданд. Онҳо ҳатто барои муайян кардани шахсияти ғоратгарон сабтҳоро аз камераи назоратӣ нишон надоданд. худи варзишгарон ашёи гумшударо тавассути системаи ҷойгиршавӣ дар Airports, ки дар яке аз ҷуздонҳо буданд, пайдо карданд. мо борхалтаҳои худро дар мошини боркаш пайдо кардем, аммо вақте ғоратгарон фаҳмиданд ки мо онҳоро таъқиб мекунем, суръати ҳаракатро тезониданд. Ба 911 занг задем, аммо онҳо ба мо кӯмак кардан нахостанд, зеро ин ҳолати фавқулода набудааст, мегӯяд Назаров. Онҳо ба сарвари амнияти UFC муроҷиат карданд ва ӯ барои кӯмак детективҳои хусусиро фиристодааст. пас аз чанд соат мошин ёфт шуда, аммо ашёҳои дар мошин буда пайдо нашуданд. гуфта мешавад, ки ҳоло полиси Лас-Вегас тафтишотро оғоз кардааст. ёдовар мешавем, ки охири ҳафтаи гузашта Нурулло Алиев дар нахустин қувваозмоӣ дар UFC ба Рафаэл Алвес пирӯз шуд. варзишгари тоҷик дар 8 қувваозмоӣ тибқи қоидаҳои муҳорибаи омехта 8 пирӯзӣ ба даст овардааст.